ҳозир гап дар бораи чӣ меравад ҳамватанон? Дар бораи одамое ки праваи тоҷикӣ доранд, граждани Россия. Чикор кунанд ҳаё? 3 сола ҳам хеле вид на житель закази дора, РВП дора, ҳамин хеле одамота ҳамин хеле алиш мекунанд. Ана бо як чиз дигаро фаҳмидем ки одамое ки граждан санадро патент мекунанд, регистратсия мекунанд, одам мешида. Ман худам нафаҳмидам, мешида. Ҳамун гостехнадзор мерин, ҳамро бо аниқ мекунед. Экзамен исполнида. Ана Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Ном ман Зоирам ва ман канал ташкил кардам барои дастгирии муҳоҷирони тоҷик, узбек, қирғиз ҳама. Касе ки мехоҳад экскаватор шидан марҳамат номерои телефон худам менависам. Шумо ма дасти я заброи ман шуморо дастгирӣ мекунам, ман ягон права наметам. Шумо права учебный центр мегиред. Права шофёрӣ не, права экскаваторщики. Имрӯз мо чӣ кор мекунем? Имрӯз мо нами чиёра мевардорем. Ҳамёра вардоштем, дина бо имрӯз фуровардем. Бинем хеле. Боз ман шуморо нишон метавам. Ҳамин мақсади ман шуморо ҳавазманд кардам ба ҳамин кас. Буед ҳамин кас ба омӯхта кунед. Ба шумо пушаймон намешавем. Маоши 100,000 мегирем. 90 та метаманад, 12 та барои чӣ метавам? Барои ҳамхота. Ҷои хоб, ҷои бурда меорам бепул. Агар хоҳӣ ҳамхелӣ кор, марҳамат биё. Видеоро давом метем. Шумо мара ҳамин канал ютуба поддержка кунед, 1 миллион подписчик кунед.
Хай видеоро диден охё намихали ягон ҷои қиниш нест ҳами период мера назар мера рангли биёд кам боло мера поё мера амтаре учиш мекунам сима натяшка мети каждан туғриш кан зафиксировать кан бо ҳуй кардан бо ҳами туғрида короче ҳамихели галагирдо каси экскаватор шидане номерои телефони ман 8921 908 0748 ман қасия забурем ман иншоалло шумо дастгирӣ мекунам стажировкатон рӯй мекунам худоро шукр шогирдо зиёд шидестан бисёр шидестан не ки ҳамаи бачаҳое ки каси дар Москва дар Санкт-Петербург илтимос шумо связь забурем экскаватора кор мекунед ҳамон бачаҳое ки права мегиранд шумо ҳам ба ая тараф ёрдам кунед шумо ҳамда хай номеротон бутем ман ба ҳамон бачаҳо як таст ду каса ман рӯй мекунам бисёр рӯй намекунам ки натарс ай кор сир намекунам хай одамое ки илоҷ надоранд хай мегӯянд ки акай зои мо иҷода пропускаи тавтара наметонем ҳеҷ гап не не ки як там комментарий дар навистай дар тикток ки это всё тема нака ма 21 сола экскаватор 400 да чен ма кор кардан наметонам ма агар ягон чи нагуфтам онҷа ма тари кор мекунам нагуфтам одамо ҳами одамо чапана мефаҳмад ма то ҳами мардак боши биё номро ман мондум гуфтам хай зам бизан назад шумо зам бизанед дастгирӣ кунед аммо кира дастгирӣ мекунед ҳам тоҷика бояд тоҷики дигар дастгирӣ мекунед як хеле тоҷикҳо ҳастанд хеле номардӣ мекунанд ҳеҷ гап надорад баъд дар пишти номар дигар ин номар ба дигарро мо номардӣ кунем нотуғри ма шахсан ин мнение ма як камтари чишид як стадион рост кем сум партофтем 3000 100 сомонӣ стадион рост кем баъд ҳама одам ҷамъ мекард гуфт фалони фалони надодест гуфт ҳама ваъда карданд баъд ман занг задам гуфтам чӣ ба то наметӣ гуфта гуфт фалони мета гуфт пула но фалони мета ман гуфтам ӯ фалони ки рих шид там рих мешавад барои қадр аҳамият натем мегӯям ку ҳама хеле одам баъд ӯ мардак дод сум гуфт ки гам нест шумо аксарият дода бошад хай атаимта мешавам хеле ноҳаққу номардум барои он хат дастгирӣ кунед шумо мана дастгирӣ кунед ки ҳамон бачаҳое ки уже мада камтарамтари проблемаш дида ҳами права гирифтесан бачаҳо гирифтесан ҳамун стажировка кардан камта проблемаш диста не ки воимато наҷиқа без стажировка ҳам кор дар туғритон мекунам ман уже шогирдом кор кардестам ман гуфтагимшон видео мекунанд мепартоянд иншоалло гуфтанд ки акай зори мо ҳами бидроем айхид кунем ҳами касба видео мекунем мепартоем нишон метиҳем ҳамун бачаҳо правошон нишон метиҳад кадом число гирифтагиян кадом число экскаватор шидагиян боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен ҳам видеоро давом метиҳем ана ҳозир гап дар бораи чӣ мерава ҳамватанон дар бораи одамое ки праваи тоҷикӣ доранд граждани Россия чикор кунанд ко ваё просто мераванд пеш гостехнадзор мисол бигем ту дар Москваи мез ҳами Яндекса бизан гостехнадзор город Москва меброяд номерои телефонаш ту метавонӣ занг бизан метавонӣ пеш бирай ҳамаш пул хатия мерай ҳамоҷода нишон мети правата мега мет комиссия бигзан хай худаш мефаҳмонад чӣ дар кора пул хатия гирифт я 2000 3000 да короче кори ту бояд ҳал шавад агар ҳам технадзори нормалӣ бошад шумо дастгирӣ мекунад тамом агар ягон порахӯр бошам 10000 та 15000 та мекунам бо ту метавонӣ ҳамҷода бо яда категория хуш кунӣ и гап дар бораи одамое ки гражданинанд праваи тоҷикӣ экскаваторчикӣ доранд ана дим одамое ки видножительство доранд видножительство дорӣ ту мисол 5 сола видножительство дорӣ ана 5 солада мебарӣ та метавонӣ ки праваи тоҷикита алиш кунӣ ту праваи тоҷикита бо ҳамун гостехнадзор бо ҳамун мисол дар Москва Яндекса мезанӣ гостехнадзор город Санкт-Петербург город Москва мебурад номерои телефон бо занг мезанӣ мегӯӣ ки вид на жительство дорам праваи тоҷикӣ дорам экскаваторчика ҳам хеле категория дорам ту дам алиш мекунад ҳамин хел бо дахтар мегзарӣ госпошил меспорӣ где-то 2000 плюс я чи фарқ дорад ту да 5 сола мета времени мета 5 сола праваи экскаваторчика мега ҳамчи категория ки дар тоҷикӣ задагӣ ҳамон хеле 5 солат мета ана ҳавая срок регистрация кай буд мешава ҳамон қат мета короче ҳамин где-то 5 сола 3 сола ҳам хеле вид на жительство каси дора РВП дора ҳамин хеле одамода ҳамин хеле мета алиш мекунанд ана бо як чиз дигаро фаҳмидам ки одамое ки граждан санадро патент мекунанд регистрация мекунанд одам мешида ман худам нафаҳмидам мешида
همون گستخنازور میرین همون با انیق میکنین экзамен میسپردن انا کی تو باید экзамен بسپری انا آدمایی که وید ندارن و گراجدانس ندارن پس همون экзамен گرفت تا 14-15 هزار میشه تمام نه معلومات ما برای شما گفتن بده نه گفتم انا дальше хай видео رو تماشا کنید подписаться лайк فراموش نکنین поделиться чё то ҳамин канали ютуб ма буксават кеста мардум дастгирӣ накеста бачаҳо касе ки ма ҷавоб додагим бинависен ҳамин комментарияда ки хай ман шуморо дастгирӣ кардам ма тра гуфтам ки хай бира ҳаминҷа номерои телефоне ки ҳамин ҷои кор дар кора ман шумо рӯӣ кардестам хай шумоам дастгирӣ кунед мара ҳамин қай ки ютуб монетизация подключи кардам монетизация подключи накеста кам ҳамин сар вайрон шудагиам шумо дастгирӣ ай ман ҳам дастгирӣ дистам мешава не ки шумо дастгирӣ накӣ ман як сол шид ютуба викагима монетизация оз як азабгӯй бовар намекунам мегӯям нахуд ҳамн канали тра подписаться ҳами проблема боша чизи дар кора барои мардум мефаҳмона хай яхе намефаҳмандаги ҳақорат ҳам мекунанд яхе чӣ мекунанд ҳар хел гап мезананд намефаҳманд мумкин яхе одамо права кардаган ман права шумода намекунам шумода людмила праватон мекунад прамои қати мактаб гап мезанем пул мултон ам мактаб намебарем мешмем хай ҳамин қагап гуфтаем бурим боқӣ дар панои Аллоҳ бошем ҳамин касира даст мара раздаган майли ҳазорама каси лайк мемонад чӣ мекунад подписаться кардад ҳазорама касе ки поделиться намекунад ҳамон одамеро ки ман дастгирӣ кардам ҳамора ма видеообращение ҳамора ки шумо ҳам поделиться кунед ҳамин видеои мара ай шумо ягон чиз намерам видеои ма канаи навай фарқ надорад 100 та видео ҳам 100 та видеоро 3-таи 4таи тақсим кунед ҳар рӯз дар имо ватсап одноклассник фейсбук ма бовар дорам ма давна бо монетизация гирифта меша хай боқӣ дар панои Аллоҳ бошед дастгирӣ фаромӯш накунед